ای پدر از نام تو بالا نباشد نام هم، سر به تعظیمت فرارد بو علی بهرام هم. در سرم یادی تو باشد، مهری پاکت در دلم، هر کجایم گر منوهر جا بخواست و عام هم. ای پدر از نام تو بالا نباشد نام هم، سر به تعظیمت فرارد بو علی بهرام هم. овозхони маъруфи тоҷик Носирҷон Раҳимов санаи 25 августи соли 2024 аз сабаби беморӣ ин дунёро падрод гуфтанд. маросими дафни устоди санъат Носирҷон Раҳимов дар хонаи истиқоматиашон гузаронида шуд. дар он маросим тамоми ҳофизони вилоят, шоирон, хешу пайвандон ва мухлисони эшон ҳузур доштанд. бародари азизи мо устоди санъат Носирҷон Раҳимов мо хело ҳамкории зиш доштем. аз солҳои 92 то 95 дар ёдам аст. ба сабти сурдиашон ба шаҳри Тошкент меомадам, мо онҷо запис мекардем, ҳамкорӣ мекардем. мехоҳам гӯям ки он кас хеле одами хоксор, самимӣ, ҳалим буданд. илоҳиё манзили охирашон обод бошад, илоҳиёшон ҷаннатулфирдавс бошад. алвидо, алвидо акои азиз, алвидо. чуноне ки овозхони тоҷик Ҳасани Камол қайд намуданд, дар маросими ҷанозаи устоди санъат Носирҷон Раҳимов зиёда аз 300 нафар мухлисонашон ҷамъ омада буданд. ин ҳама аз дӯстдории санъати волои устод мебошад ки мухлисонашон барои хайру хуш омаданд. имрӯз аз байни мо яке аз ҳунарманди бисёр варзида устоди ҳунар Носирҷонако моро падрод гуфтанд. албатта ин барои мо як рӯзи бисёр талаффут аст ва ман дар ҳаққашон бисёр гуфтаниҳо дорам, лекин имрӯз мо дар ҷанозаи анамин устод, дар митинги устод Носирҷон Раҳимов қарор дорем. зиёда аз қариб 200 зиёд 300 нафар имрӯз тамоми мухлисон, ҳунармандон, ҳамсабақу ҳамнафасу ҳамсинфо, дӯстҳои зиёд аз тамоми шаҳру ноҳияҳо имрӯз қарор доранд. мо ҳеҷ вақт ин шахси бузург, ин ҳунармандро фаромӯш намекунем, чунки ин кас як хоса як равии худашон, як ҳунари худашон алогидагӣ буд. мо ифтихор мекардем ки ҳамеша дар байни мо буданд. илоҳим рӯҳашон шод бод. алвидо, алвидо, алвидо. рӯз дидор дар қиёмат. устод, ҷоякатон ҷаннат бошад, хонаи аввалу охирататон обод бошад. устоди азиз, устод Носирҷон Раҳимов худо ҳам бисёр ҳам инсони беҳтарин буданд. ба мо ҷавонон роҳҳои нағзи ҳаётро меомӯзонданд, маслиҳатҳои муфид медоданд. илоҳо худо раҳмат кунад, ҷойашон ҷаннат шавад. устод Носирҷон Раҳимов бисёр инсони хоксор буданд ва барои шогирдонашон на танҳо дарси санъат, инчунин хислатҳои инсондӯстиро низ меомӯзониданд. аз шунидани ин хабари нохуш Нозими Юсуфзод бовариаш намеояд ва барояш ҳатто сухан кардан душвор аст. бо шунидани ҳозир михел хабар ки одамо бовариш намебиёд ки ҳозир устодамо аллакай дар барамо нестиянд. устоди азиз Носирако ҷотон биҳишт бод. бисёр гап задан душвор аст. ҷотон биҳишт бод устоди азиз. устод Носирҷон Раҳимов яке аз аввалаш хоксортарин инсон буданд. барои мо шогирдо бисёр на балки дарси санъату мусиқӣ, балки дарси одамигарӣ, инсонигириро омӯхтанд. худованд ҷойашонро ҷаннат кунад.
алвидо устоди азиз. дар назди тобути марҳум пайвандон мегиристанд, менолиданд, дард мегуфтанд, ашки алам аз чашм мерехтанд. ин воситаи дидор, охирин ҳузур ва фаромӯшнашавандатарин лаҳза барояшон буд. Носирҷон Раҳимов барои завҷаашон Шафоат Раҳимова ҳамсари меҳрубону вафодор, барои фарзандонашон сарвари оилаву тарбиятгари беҳтарин маҳсуб мешуданд. бо одаму одамгариш, бо ҳалимигишу хоксоришу бо манфиатҳои некаш дили дидаи мардуми вилоят ба ҷогифтаги зоти шариф. чӣ илоҷ? сад афсӯс ки инсон мебиёд дунёву ҳаёт мегузаронад, хизмат мекунад, мардуми дилаша мегирад, яъне парохта як рӯз мебурвад, ин дунёи падруд мегӯяд. лекин кори некаш, хизматҳои некаш, хизматҳои шоистаи Носирҷон абадулобод дили ҳар як инсони вилоят ба боқӣ мемонад ва ҳамеша дар ҳаққи ин бародари азизамон, укои азизамон мардум дуо мекунад, чунки ҳами мардуми ҷумҳурӣ ва вилоят ба унҷӣ ва фоидаш расидагӣ. холибойзода Носир Раҳим 31 августи соли 1962 дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба дунё омадааст. Носирҷон Раҳимов фаъолияти кории худро аз соли 1984 ҳамчун корманди роҳи муассиси давлатӣ нигоҳдории роҳи автомобилгарди Хуҷанд оғоз намуда, баъдан аз соли 1985 роҳбари маҳфили бадеҳии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 61 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров идома додааст. аз соли 1987 ҳамчун омӯзгори фанни суруди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 61 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буд. моҳи марти соли 1995 директори хонаи маданияти ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таъин гардид. соли 1997 роҳбари ансамбли савти арбоби хоҷагӣ ба номи Саидхоҷа Орунхоҷаеви ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таъин гардид. аз соли 2007 то инҷониб устод Носирҷон Раҳимов овозхони ансамбли шашмақомхонони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буд. قربان چشمی روشنت من میروم مگوی امروز عائله رحیموفا یک فرزند عزیز و مهربان ملت ناصرجان را از این دنیای فانی و دنیای واقع رحلت کرده ایستاده‌اند. از نام مقامات اجرایی حاکمیتی ناحیه باباجان غفورов، از نام نصرت الله سلیم زاده، از نام همه کارگران صنعت و فرهنگ ناحیه باباجان غفورov تعزیه خودمان را بیان میکنیم و گفتنی هستم. باید بگویم که خلق عزیز و مهربان اونجی مهنتکش چنین فرزندان بسیار با آداب و با اسلوب و خوب رفتار و خوب کردار را تربیه کردند. امروز بهر جماعت آوازدار دهاتی اونجی بی نهایت روزی گران است، زیرا ما و شما عزیزان شخصی را، فرزندی برومندی را، انسانی کامل زمانی را، حافظ ناتکراری را و به نهایت مردی بزرگی را از دست داده ایم و از بین ما و شما عزیزان شادروان اکای ناصر رحیموف رحلت کردند و این لحظه باید بگویم که کار و پیکاری نیکی شادروان ناصرجان رحیموف برای هر یکی ما و شما عزیزان عیان است.
хислати падарам он буд ки боре ба манфиати худ кор намекарданд. Шеъру сурудҳое ки замзама мекарданд пурмазмун буданд. бо баробари хондани сурудҳои хеш ғами миллат ва ҷамоати моро мехӯрданд. шеъри устод лоиқро падарам ба оҳанг дароварда бо оби чашм замзама мекарданд ки ин шеър бо мисраи чӯ як пири хирад мирад бимирад ҷумла осорам, чӯ як ҳамсоли ман мирад гаронтар мешавад борам оғоз мегардид ва мазмуни бисёр воло дошт, мегӯяд Носирҷон Раҳимов, ҷигарбанди Носир Раҳимов. ягона хислати падарам ҳамин буд ки ягон бор манфиати худашон ба ягон бор кор намекарданд. баъза шеърҳо мехондам қавли устод лоиқи бузургвор. ҳамин шеърро ба оҳанг баста будам. ҳар замон ки ҳамин сурудро вақте ки хонам оби ашқ мерехтам ки ғами миллата мехӯрдам, ғами аҳли деҳамоя мехӯрдам. ин шеър ин буд ки чӯ як пири хирад мирад бимирад ҷумла осорам, чӯ як ҳамсоли ман мирад гаронтар мешавад борам. дарахте бишканад гӯи миёнам бишканад эй дод, чӯ фикри барғалат бошад шавад афгорам. чӯ ман аз тухми деҳқонам бисабзад то ҳама кишташ, наборад абр агар борон сириш аз дида меборам. алвидо падарҷон, алвидо, алвидо. розишавитон. баъзе инсонҳое ҳастанд ки маҳалла мешиносад, баъзе инсонҳое ҳастанд ки вилоят мешиносад. Носирҷон Раҳимов аз зумраи шахсоне буданд ки тамоми ҷумҳурӣ ва берун аз он мешинохт. ин ҳарфҳоро дар маросими дафн раиси шӯрои уламои дини вилоят ҳоҷи Ҳусайн Мусозода баён намуданд. устод Носирҷон Раҳимов 63 сол умр диданд. инно лиллоҳ ва инно илайҳи роҷиъун. мо ҳама бандаи худо ҳастем. ба қазову қадари худо розӣ будан вазифаи бандаи муъмин аст. инсон ба дунё меояд, боз аз дунё меравад. лекин баъзе инсонҳо ҳастанд ки як маҳалла мешиносанд, баъзе инсонҳо ҳастанд як деҳа мешиносанд, баъзе инсонҳо ҳастанд ки вилоят мешиносанд, ҷумҳурӣ мешиносанд. аз ҳамон ҷумлаи инсонҳои машҳур устод Носирҷон Раҳимов буданд. барои халқу миллат хизмат карданд. аз он кас чӣ боқӣ монд? вақто ки инсон вафот мекунад, ҳамаи амалҳо мунқатиъ мешавад, яъне савобияташ боз дошта мешавад. вақто ки аз вай як ҷои обод монад, садақаи ҷория бошад, як ҷоро обод карда бошад, дарахт шинонда бошад, фарзандони солиҳаш бошад, ё дигар он чи шариат муайян кардааст, шогирдонаш боқӣ монда бошад. аз устод ҳама боқӣ мондааст, ҳам ҷои обод, ҳам фарзандони солиҳ ки давомдиҳандаи касби падар ҳастанд, ҳам шогирдони зиёд. бо сурудҳои баландмазмуну ватанпарастона дар қабули меҳмонони олиқадр дар маркази вилоят ва ноҳияҳо ширкат варзида соҳиби таҳсину офаринҳо гардидааст. Носирҷон Раҳимов зиёда аз 500 суруд ва оҳанг эҷод намуда дар бисёр давлатҳо сафари эҷодӣ намудааст. инчунин соли 2008 дар фестивали ҷумҳуриявии сарояндагони касбӣ бахшида ба 1150-солагии Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ дар шаҳри Душанбе ва соли 2013 дар фестивали бахшида ба ёдбуди лоиқ Шералӣ бо номи Офтобборон дар шаҳри Панҷикент иштирок варзида соҳиби диплом гардиданд. шогирдони зиёдеро тарбия карданд. сурудҳои майлаштӣ бету
ба дидани ту омадам ай шӯхи дилороям ва ғайра аз сурудҳои маъруфи ин сароянда мебошад. Зиндаву ҷовид монд ҳар ки накуном зист, ки аз зақибаш зикри хайр зинда кунад номро. аз номи роҳбарият ва ҳайати эҷодии телевизиони Танин ба наздикони шодравон сабри ҷамил таманно менамоем. рӯҳатон шод бод устоди санъат Носирҷон Раҳимов. عمر از پیشی درم میگذرد یا که از پیش و برم میگذرد از چه راه به چه رنگی باشد نوبتی عمری سرم میگذرد از چه راه به چه رنگی باشد نوبتی عمری سرم میگذرد تیر ماه آید اگر خاک بسر داغ عشق از جگرم میگذرد تبی سوزان چو مرا درگیرد مادرم از نظرم میگذرد تبی سوزان چو مرا درگیرد مادرم از نظرم میگذرد آسمان چون به سرم پس آید قدر دستی پدرم میگذرد هرچه دستی به کمر ها بردم با شکستی کمرم میگذرد آه از نور و صفا هرچی که بود مثل نوری به سرم میگذرد تبی سوزان چو مرا درگیرد مادرم از نظرم میگذرد آسمان چون به سرم پست آید قدر دستی پدرم
میگذرد